Бародарои азиз, як бародармон дар раҳ мондагия бо ду фарзандаш. Илтимос аз шумо хоҳиш мекунем, ягон кас ҳамин наздикиё да боша, як связа бубуроя. Хушомем, бародаро, салому алайкум. Хушомем, бародаро, салому алайкум. Хушомем, салому алайкум, бародаро. Салому алайкум, салому алайкум, ака. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародаро, шумо созен, хубен, саломатитон хубай. Алайкум салом, алайкум салом, салому алайкум, бобои лангари. Ва алайкум салом, ва алайкум салом, бародаро, хубен ҳама каса. Хушомем, бародаро. 67 нафар шидем, бародаро. Хуш ба ҳолтон, илтимос ҳамин лайка бизанем, бародаро. Бародаро, аз шумо хоҳиш мекунем, кадома дар тарафи метро Саляроваен, як бародар ҳамуҷа қатъи ду фарзандаш мондагиай. Аллоҳ шоҳиде, амози зангм зад, намедонам бечора чӣ бига. Қариб 6 рӯз шид дар ҳамуҷа мондагиай. Бародаро, ман бюджети надорам, ки ман ӯра бигиримш, биёрмш, квартирам да ҷош кунам, барое ки ман худам якхонаҳай. Кадомед ки агар дошта бошен ду хона, се хона қатитон дошта бошен, бародаро, маҷбурӣ не, илтимос ҳамин бародара бигирем, як ҷо кунем, илтимос. Салому алайкум, ма Тимурам. Ин ҳамин Тимур бародар ҳамин ҷай, ҳамин бародаре ки ҳозир гуфтаестемш, ҳамин бародармон дар ҳамин ҷай. Просто ман ҳозир ҳамин сурат роӣ кард, ман ҳоли ҳамура дидам, дига мара ҳамин имрӯз рӯза мара гуфта кун, просто ман хиёл кардам, ки может ягон шӯхӣ куна, может ягон чиз куна, ки ҳамин кор серьёз набудастай, бародаро. Ба худоина, ман худам берун даям кор дабро, ман рафте садум, ки дига нашид. Илтимос, бародаро, агар ягон шароитон боша, ҳамин масъалара ҷиддӣ бинем, илтимос. Хай, масъалаи корш иншолло, ки худо хоҳад, меёбемш ягон кор, и дальше кор кардан мегира. Салому алайкум, бобош, ай номи бачаҳои клуб. Алайкум салом. Номро дар кӯи лангари. Бародарон, номрои ма парчова дар любой ҷо ҳаста. Аз шумо хоҳиш мекунам, бародаро, ҳамин видеоро паҳн кунен. Ҳамин бародармон дар тарафи метро Салярова мондагия, як бародар ба ду фарзандаш. Агар фарзандош намебуд, ба худо қасам, бародаро, ма меёфтум, даракша меёфтум, ма ҷош мекардам. Но аз бас ки фарзандош ҳастай, дига ягон выход нест, бародарҷоно. Бояд ёрдам кунем, бояд дастгириш кунем, ягон роҳша биёбем. О, тарафи завод рафтам. Ҳамо ака дар ҳами поён шиштагия, ҳамо ака ҳозир ҳаминҷа даромад. Ака лангари чӣ ба? Апашкара чишин. Номер дора, ҳо, Зара, Зара Умарова, ҳо, апа, апаи бародари, ҳо, номер дора. Айноем бачаҳои Муминобод. Салом ва алайкум салом, шерои нари Муминобод, алайкум салом. Автосервис, алайкум салом, бародарам. Хуби, тенҷи? Маям Фарух. Ҳо, ҳамуҷа рафтестам, ҳо, рафтестам, Фарухҷон. Бародаро, ҳаста қариб 250 нафарем, бародарҷоно. Ҳаст ягон одаме, ки ягон ҷо дошта боша, ҳамин номроша бугӯ. Акай Темурҷон ҳамин ҷай, бародарҷон, як номеро та бинависон, акай Темур. Бародаро, ба валлоҳ қасам, як дихта дора бечора, дар баршай оилааш гузашта шида будастай. Ситуатсияюро Аллоҳ худаш медона. Ҳамози гап зад, ки беҳад ситуатсиям вазмина, дар вокзал хувай, бародарҷоно. Акай Темурҷон, номро та бинависон, бародар, иншолло, ки ҳамҷа бародаро ҳастанд. Номроша бугӯ. Ҳамҷа нависондестанд, ки номроша буга. Илтимос, ягон таид, ки ягон ака ҳамад, алҳамдулиллоҳ, инсони хубен, вай духтар дора бечора, духтараш духтараки майда дора, бачаи майда дора, бародаро. Илтимос, як дастгирӣ кунен, бечора дар раҳ мондагия. Мара ака бибахш, ба худо, ман ба ин дараҷа нафаҳмидам, ки что худат дар раҳ мондагӣ. Ман хиёл кардам, ки может ягон вай кунӣ да, барои бисёр акаи хел меброянд. Одинаев, номрои ма да занг биза, гап нест бародар. 965 188 647. Лангари братчика. О, лабай бародарҷон. Лангари зинда боши бародар. Зинда бошем бародаро. Ғариб 20, ғариб 20 11 26 бародар, ӯ модар дар ҷо нестай, ӯ дар хидде ки дар Тоҷикистон ай. Ман уже даракша ёфтам, гуфтан ӯ дар Тоҷикистон ай, дар иҷа нестай. Лангари зинда боши бародари азизи ман. Зинда бошем бародарҷоно, илтимос лайкотона бизанем ба хотири Аллоҳ. Ҳаст ҳамиҷа ҳаву хел шермарде ки ҳами акара брава бигира ягон ҷо ҷош кунем. Иншолло ки меёвем ягон кор боршани меёвем бародарҷоно. Просто илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, ҳами ака бада гулакаш дар раҳ мондагиай. Агар худаш мебуд, ба худо қасам сад ҷони худо маг авача дунё ҷои прикора мегирифтам, ҷои корш медодам, кор мекард. Но қати гулакошай намешава. Ассалому алайкум бародар. Ва алайкум салом, алайкум салом. Суми ямоҳа квартираш чиай бародарҷон? Суми думоҳа квартираша ҷамъ мекунем. Ба валло қасам бародар, ма да суратоша рои кагиай, ҳаму гулакҳои ҳамура нигаҳ ки дар болои скамейка дроз кашидагӣ хованд. Ба худо қасам дилат месӯзад. Хай бечора мега исе сара мекунанд, усе сара мекунанд, дигар намедонам ки чӣ кор кунем, дигар намедонам куҷо бирам. Салом аз номи одамои Фархор. Ва алайкум салом бародаро, алайкум салом, алайкум салом бародаро. Чӣ гапа яка ман авдро омадам. Бародарҷоно, як бародар дар мег тарафи метро Салярова мондагиай, дар тарафи метро Салярова мондагиай, бада гулакаш як духтарчаш қати, як бачаш қати, занаш гузашта шидагиай. Короче, историяшонда намедонем чӣ история дар и дорум бародарҷоно, ҳаму инсон дар берун мондагиай, намедона ки чӣ кор кунад. Қариб чанд рӯза мега, мана вақте гуфт чанд рӯза, ма боварш накардам. Ма гуфтам не может быть ки ҳамин қарӯз ки уже суратҳоро гирифт роим кард ки кор серьёз не, кор вообще серьёз не бародаро. Илтимос ягон таид ки ягон квартираи холӣ дошта бошем, пака ҷош кунем. Хай бибинем ки нашава, баъд иншолло ки ягон квартиракш мегирем. Иншолло ба амри Худо ягон роҳша меёбем. Саломат бошӣ бародарҷон. Рустам Бобоев, биё бародар, аба чай худо битарс. Аллоҳ дай Аллоҳ битарс бародар. Худо накунад ҳамин рӯзо ба сари худат биёяд бародарҷон. Абача мегам мастӣ дар пастӣ, биё гумш ки абача як рӯз дорӣ, як рӯз надорӣ, 10 рӯз дорӣ, як рӯз надорӣ бародарҷон, 100 рӯз дорӣ, як рӯз надорӣ. Биё бародар гумш ки қудрати Парвардигор ҳамин хелит мекунад ки дигар намедонӣ ки чӣ кор кунӣ. Бародарҷон, дар кор нест ҳамин коро, ҳамин гапҳои лишний зиёдӣ дар кор нест бародар. Худтам як шермарди, ҳамо акара зуруш омагие ки гуфтеса ки дар ми ҳолатам дар кор нест бародарҷон. Ба валлоҳ қасам мехӯрам, ай худо битарс бародар. Дар кор нест гапҳои лишний. Акай Темур ҳами ҷай бародар, акай Темур. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дастгирӣ кунем. Саид бародарҷон, як бародармон дар метро Салярова ҳай, бада гулакаш, гулакош майдаҳанд, гулакҳои майда қади занаш гузашта шидагиай. Ҳами бародар гулакоша нигаҳу бин мекунад, бечора намедонад ки чӣ кор кунад. Муҳаммад, Муҳаммад, Муҳаммад кия бародарҷон? Салому алайкум, алайкум салом, ягон хизмат боша ҳой бугу. Абача хизмат намеай бародарҷон. Салому алайкум. Акай Темур ҳами ҷай бародарҷон, акай Темур. Акай Темур ҳами ҷай бародарҷон, акай Темур. Рустам бародар, дар и вақт, дар ми время, дар ми шавӣ ҳами бечора куҷо ҳукуматда муроҷиат карда метавонад? Э бародари азиз, биё ба худо қасам, ҳами наметонӣ ёрдам карда, вай карда наметонӣ. Биё шери Аллоҳ, ай худо битарс, ҳами гапҳои лишний чӣ дар кор бародарҷон? Биё ба худо қасам, а бачак дар ин шави ҳукумат ба якҷо ба доди ту мераса. Биёам бародарҷон, дар кор нест охи ҳами гапи чап. Чӣ дар кор? Ҳами метавонӣ бинависонӣ ягон чиз, наметавонӣ бародарҷон. Ман бо мегӯм ки ҳами гапҳо дар кор нестай. Бародаро, ҳамҷа як бародармон дар раҳ мондаги, як ба ду гулакаш. Ду гулак дора бечора, як духтарча дора, як бачаак дора, дар вокзал дар тарафи метро Салярова дар ҳамуҷа ховай. Намедона ки чӣ кор куна, намедона ки куҷо бирава. Мара рости гап чанд бор гуфтам, ма шӯхӣ фаҳмидам. Ма хиёл кардам ки может ягон фан куна, может ягон чӣ куна, ки сурат роӣ кард. Действительно бечора вазъиятош безебай. Оилаш гузашта шидаги буда ҳамиҷа, ҳами Москвада. Бародаро, кира мефора фарзандоша бипартоя? Абача, шумо бифаҳмед. Ман намедонам картаи Сбербанк дора надора, ман намедонам бародарҷоно. Ҳамин бародар ҳамиҷа шиштагӣ буд, ҳами гуфтеста буд ки биё ака, кора ба ҳамуҷа набарем, ки ҳамиҷа гапҳои лишний гап мезананд, гапҳои зиёд гап мезананд. Ман гуфтам иншолло ки ба хайрай. Мефаҳмам бародаро, бисёр ҳастанд ки мефаҳманд. Ман нафаҳмидам шеринар. Мара гуфт абда ки ман хиёл кардам ки ягон, ман хиёл кардам ки ягон гапи дига, ки нигаҳ кардам ки серьёзно гулакоша роӣ кард, суратҳои гулакоша роӣ кард, ки нигаҳ кардам ки на самом деле бечора дар қатъиам гулакош дар майдон будастай. Акай Темур ҳами ҷай бародар, акай Темур. Ҳо, ҳами ҷай. Ин ҳами бародаре ки ман ҳозир модераторш мондагим, ҳами ҷай. Ҳаст ҳами хеле ягон бародаре ки ҳамира ҷош куна, бародарҷоно. Акай, ягон кас зангат назад? Хайри муҳоҷир дар метро Салярова ҳай, дар метро Салярова. Метро Салярова да будай бечора. Ба ду гулакаш будастай, ду гулакш хати. Иншоалло раҳмият нати. Иншоалло ба хайра, иншоалло. Ягон кас зангат бародаро ҳаст, ягон ҳастам хеле ягон бародаре ҳастай ки ҳами ҳамун наздикиҳо да боша, ҳамира як ҷош кина, иншоалло ки саҳар бо ягон даракша меёбем, ай пайш мешем иншоалло ба амраи худо. Ҳаст ягон ҳами хел бародар? Ака чӣ мега, акай Темурҷон чӣ мега бародарам? Ҳастай меоя ягон кас, намеоя? Чӣ гуфт вообще? Ку ягон чиз бинависон ака. Инҷа зангм задестам бародаро, зангм задестен, илтимос мара дар бинависоненам ки што ма бифаҳмам ки чӣ гапа, илтимос бародарҷоно. Саломат бошӣ Хусрав бародар, зинда бошӣ. Нав даромадем. Лангари номерои хита як бори дигар 965 188 647. Бародаро, илтимос мекунам, агар боша ягон кас бародарҷоно бинавис. А бача ба номи Парвардигор дар таи 500 нафар, таи 500 нафаре не, таи 500 нафарен як одам ёфт намешава бирава бигираш. Як одам ёфт намешава бародаро. Вагон мешава. Салом ба ҳама. Ман ҷош мекунам. Салим, Салим, Салим бародарҷон, номеро те. Акай Темурҷон номеро та бинависон, ҳами бародаро гуфтестанд. Бародаро, ҳами лайкот набзанед ки паҳм шава, илтимос, ягон бародари нағз боша, ҳамира бигира, илтимос, аз шумо хоҳиш мекунам. Кира гирифтан дар кор куҷо? Файзулло бародар, як бародармон дар тарафи метро Салярова мондагиай, ба ду гулакаш, гулакош майдан бечора, занаш гузашта шидагӣ будастай. Ҳозир худаш нигаҳ биншон дора дар ҳами ҷа, дар ми Москва, бечора ҷо надора. Мара ҳамин рӯз бовар ки бисёр нависондаг, ма боварш накардам, ма гуфтам не может быть, гуфтам что гам хеле кор бор ки нигаҳ кардам ки сурат гирифт роӣ кард, баъд уже хай чи хеле всё равно дилат қарор наместа. Агар боша бародарҷон, агар боша хеле ягон шербача боша, ҳамира як ҷош кунен. Акай, акай Темурҷон, номеро та бинависон бародарам, ҳамиҷа номеро та бинависон акай Тимур. Аз номи бачаҳои Муминобод салом брат. Ва алайкум салом, шерои нари Муминобод, алайкум салом. Номерои карташа парто. Звонитат кардан, акай Темур, вай неизвестно, ӯ меоянд ё ки намеоянд. Точно мала ин айҷа гуфтесан номроша те номро та бинависон, ака. Номеро та бинависон, ки чтобы занг бизананд. Мон ду ка, се ка занг бизана, мон чор ка занг бизана. Запас. Ну мало ли что может, ягон может наёя. Барои ки ин хеле бисёр фан кагиян, чанд шамуҷа фандм кагиян, мо хестем ба ким киҷора рафтем, наёмадам. Барои ҳамқа, ака, бинависон номерота ҳамиҷа, ки чтобы ҳами бародаро бибинанд, бигиранд ҳами номерота. Комиш ки аз дасташ биёя, иншолло, ки шерои нар бисёр нахо ки накунанд. Ба худо қасам, бародаро, ман духтарчаи ӯра нигаҳ кам, духтарчааш гулакай, майдакай, ман бачаки ӯра нигаҳ кам, ба номи худо, гохи виҷдонат қарор намета, беси, бародаро. Бародаро, кадомеш ки гапҳои нито менависонанд, бигӯ, ки Парвардигор як бор амира гирифторш куна, бо сразу соҳиби мулкат, соҳиби давлаташ бикун, ки чтобы бифаҳма, ҳами пастира бифаҳма. Ира дига и то дар пастӣ нағалта, то дар чӣ нағалта, бародарҷоно, ин хел шахсиятҳо намефаҳманд. Ҳамун замоне ки мефаҳма, ки дар қади раҳ мемонад, дар қади кӯча мемонад, баъд мефаҳма. Ҳо, ҳами дуо кунед, ки Парвардигор як бор ҳамира ҳуҷ ки дар замин биза. Ҳами як бор дар замин ки задаш, бародаро, иншолло, ки баъд дига аккурат мегарда. Баъд мега: о, бески, мега, да, действительно, мега, ҳами коро корои чия, мега, корое ҳастанд, ки дар пастӣ биғалтӣ, намедонӣ дига киҷора бихапӣ. Барои ҳам қадар иёра ҳами гап мегӯй, бародарҷоно, иёра душмон намекунӣ. Иёра душмон кардӣ, ё наоборот душмонат мекунанд. Ин хел шахсиятҳоро ҳамин хел мегӯй, ки чтобы як ҳами пастира дид, иншолло, ба амраи худо мефаҳма. Ака, номерои хитатем, ма ҳал мекунам ҳозир. Номерои ман 965 бигиг, Салим бародарҷон, 965 188 647. Ака, дар миҷа ҳастӣ, акай Темур? Акай Темур, ҳамиҷа бошим, бо мегум, акай Темурҷон, номеро та бинависон, бародар. Акай Темурҷон, номеро та бинависон, бародар, ҳамиҷа номеро та бинависон, ки ман номеро та бугум. Бародар Беҳрӯз, як бародармон зангм зад, ки як чанд рӯз шид дар вокзал ховай, бечора, сарш мекунанд, сарш мекунанд. Мара Аллоҳ шоҳида, худо мара бибахша, мара чанд бор ҳамин бародар гуфтест, абдакм, ман нафаҳмидмш. Ман хиёл кам, может, фан кунам, может, фиреб кунам, ки нас действительно суратҳои гулакҳоша гирифт, роим кард, сурати бачаша гирифт, роим кард, ки дар муҷа як паҳлӯ дроз кашидагианд. Дигар натонистум, бародаро. Ба ҳамун хотир мегӯм, кадомед ки ҷо дошта бошен, як ҷош кунед дар ягон ҷо. Ман надорам, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, сад ҷони худо ҷош мекунам. Хушбахт бародар, ака, чит бигӯм, Парвардигор ҳамин мушкилиро як борак ба сар та биёра, ки бифаҳмем. Акай Темур, ҳамиҷа ҳастӣ, бародар? Акай Темур, ба фирм кура зангиш задаистанд, ҳозир ман чиш мекунам. Бошад, ҳечи гап надора, бародаро. Аллоҳ шоҳида, якма саҳми хидма якма ман мегузорам. Чанд қари зуртон мераса, ягон сумишам ёрдам кен, иншолло, ба амраи худо, ба хайра, ҳечи гап надора, савоб мегирен, иншолло. Никулин, як нумой дорен, русиё, русиё мембри, то гапҳои қабеҳ дастгирӣ кунем. Бале, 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 иншолло, ман боварӣ дорам, шерои Аллоҳ бисёр инҷа, бачакҳои баақл бисёран, бачаҳои мефаҳмидагӣ бисёран. Ё просто аксарияташ надидан, бародар. Зангм задестан, зангм задестан. Ё аксарияташ, бародаро, надидан, оли пастира надидан, хиёл мекунанд, ки бобои лангари ҳозир ку як д шинос ҳаст, занг о ку як занг биза, як занг биза ку. Нависонда, ки мардум чӣ қа гапҳои қабеҳ мегӯянд. Ма намедонем, ё чӣ ба гапҳои қабеҳ мегӯянд, бародаро. Аллоҳ шоҳида, дига намедонем чӣ бугӯм, дига чӣ гуфтан, ман намедонам. Тавба, тавба худо, тавба кам худо, бигӯй ки одам мурдаестай ку. Бачалоко душмонат мекунанд. Мегӯй одам дар раҳай, душмонат мекунанд. Мегӯй ки бача ҳам бародар касалай, мембра, ягон дастгирӣ кан дар кор, душмонат мекунанд. Худои тавба кан. И ман намедонам ё кадом зотан, ман намедонам ё чӣ хеле таваллуд шидагиянд. Ман намедонам ки ё дар куҷо тарбия гирифтагиянд. Тавба. Ахида ма якча хондастам, ҳамин хел гапое чӣ менависона, бовар кун, охи намедонам бародаро дига чӣ бигӯм. Тавба, тавба. Тавба, тавба. Хиёл мекунӣ ё ба фикрам ҳамин дашмон мекунанд, задиват мекунанд ки чтоб ман ягон гап шом бигӯм. Чим намедонам ба худо, ё ки ҳамира мехоҳанд, намедонам. Акай Темур ҳамиҷаи бародар, акай Темур бародаро, ман номрои карташа намедонам, ҳамиҷа нависондаест абад худаш, ҳозир бидро яку. Акай Темурҷон ҳамиҷаи бародар, акай Темур, акай Темур ҳамиҷа боши, номрота бинависон, бинависон бародарам. Ҳамин бародаро гуфтаестанд як ёрдамш кем, ҳамиҷа боши ака. Холи Салилов дай ки картата чӣ ки бародар, бинависон ҳамиҷа, номрта бинависон. Ӯ нест бародарҷоно, неҷа неста. Ора багмону ки зангш задан. Ё ки номрш ҳамиҷа партофта буд, чӣ хеле шида буд. Акай Темур, ҳамиҷа ҳастӣ бародар, акай Темур. Зангш бизан. Як телефон дорам бародар, мегӯй чалок, мегӯй ки ман чием, раиси чием. Ман худам як телефон дорам, ба чӣ зангш бизанам? Ман берун даем бародарҷон, ман берун будум ки зангм зад, гуфт ҳам хеле бо чӣ карда, баъд дигар тоқат накам, гуфтам без, гуфтам оз як эфир мекунем, иншолло ки меёбем. Ватсап дора, ҳо ватсап, ватсап бидро. Бестен хай ҳамин хел шумо бестен, ман ватсап бидром бигиримш, мешава бародаро? Лайкот набизанед, наброем бародаро. Ман ҳамҷа ҷошра медром, озиг мебром ҳамин хел. Оз ман номроша чӣ мекунам, мебром. Ку ҳаст ҳамиҷа, як номро та бинависон, ку ҳамиҷа як кас ҳастай, ман номроша ози бинависонам бародаро. Ҳамиҷа ягон кас ҳастай? Ку кияй ҳамиҷа ягон кас ҳастай, номроша гап занем. Даиҷа на бест номро бародарҷоно, намедонам, ман ба худо намедонам номрои карташ ҳастай нестай. Бародар, ман медрому мебром, медрому мебром, бигире номрошона. 930 930 835 930 835 930 835 86 86 67 86 67 930 835 86 67. Раҳмат ба падар модари маълимам ки маро чӣ хел насиҳат карданд. 930 930 835 86 67 ба фикрам. 86 86 67 бародаро, 86 67 нест ҳамиҷа ягон модератор нест, тавба кар худо, ё дар куҷо ҳанд? Лангари тинҷай бародарҷон, як бародар зангм зад, бовар ки чанд бор зангм задак, бой сабак чанд бор зангм зад, бовар ки бовараш нак. А биё ина ҳаста. Ки ҷон биги ҳамун номрора 930 автосервис 930 835 835 86 67. Ҳова ҳова 86 60. Ина муслимам омада, бу муслимам ина омада. Гирифтен номрора, гирифтен. Ака бугу ҳаромхӯр нага. Парвиз ҷон, аҳамият нати бародари азиз, агар ки ман ами дигар намедонем ёра чизеш ки бугӯй мегуфтагиш мега шери ало, ёра фақат аҳамият наметиҳем. Ҳамин одам бояд ба худаш цель дошта боша. Вақте ки период ки гуфти, период мерай. Ёра дига аҳамият натиҳ. Лангари опять гадогӣ кадестай. Ҳо, гадогӣ кесем, гадогӣ, гадогӣ накунем намешава ку. Конечно, бояд гадогӣ кунем ку охе. Ака номеро Салом алейкум, Лангари бародар созиф ченҷи. Ака номерои мара битеш, ма ҷош мекунам. Уже алҳамдулилло ки Темур меган бад саркор занг мезанем гуфтан. Баъд ай кор акай Темурҷон карта дорӣ? Акай Темур карта дорӣ бародар? Бинависон ҳамиҷа номрои ҳами картата бинависон, ҳами бародаро гуфтестан. Ман намегум. Акай Темур номрои картата ҳамиҷа бинависон. Ман алҳамдулилло ки ҳозир як бародар иҷа як бародар қадрдон зангиш задам. Иншолло ки ҷод мекунад. Ҳозир ту як номри картата бигӯ ки ҳами бародаро як ёрдамат кунанд, як дастгирит кунанд, иншолло ҳамаш хуб мешавад. Шумо суханҳои беҳа намехонед, бадша мехонед. Дани бародар аки хай ту гами хеле. Ина бародарҷоно, ина номрои карташ намибудастай. 962 090 18 56 962 090 18 56. Акай Темур номрои картатай ҳами номеротам кор мекунад ки шутоби зангат бизананд. Номеро табнайсон. Акай Темур набро, аймиҷа набро, як 5-10 минут аймиҷа набро ака. Салому алейкум. Ва алейкум салом бародар. Ва алейкум салом. Бобои Лангари ответам надоди брат. Ибодлоҷон иҷа як дунё нависондестан, дига ман намедонам комира ответ битим шери Алло. Иншолло ҷавоб метим брат. Ма салом нависондам, бисёр ҷавоб надодӣ, баъд сухани бад нависондам. Ай худо тарс. Ака. 962 090 18 56 бародарҷоно. Ҳамин номри акара бигирен, сохранить кунем бародаро, як зангиш бизанед, номрои карташай. Ба хотири Аллоҳ бародаро, ба худо қасам мегум бародарҷоно, ма ҳоли ҳам бачаак шадидим, ҳоли ҳам духтарча шадидим, дига натонистим хидма қапида. Ҷош ёфтам. Тамом. Тра ма ҳоҷид мегум. Вақт ма тра мегум, ма тра мегум ҳоҷид мегум. Ма тра мегум ҳоҷид мегум. Баъзеш мара мегӯяд ки ҳоҷиш нагу, ӯ мунофиқай. Мегӯ хай хатия бимоненам да ҳоҷи Балолазорош бигӯ, мегӯяд ки не я нагӯш. Ман шуморо мегум бародаро, ҳамин ҳоҷи Балолазорро эҳтиром кунед, кам кам шумо намефаҳмед. Худо нигаҳбонтон боша бародаро, Парвардигор дар кору бортон барор бита, ёрдам кунем ба худо бародарҷоно. Мада ягон фоидааш нест, мара мефорад дар мехоне ки дастма куф карда бестам. Просто ба худо просто мефорам ки дар ми савобиам ё камтар кам бошам, хуш бошам. Тамом, дига ягон мақсад надорам, ягон нияти бадам надорам бародарҷоно. Аллоҳ шоҳида ним ният дорам ки камеам бошад дар ми чиам ё хуш бошам, дар ми савобиам ё хуш бошам. Барои ман худам медонам, барои ман худам медонам ки ман сағираи бойбача нестам бародарҷоно. Ман ба хел ситуатсияҳое мебуд ки меғалтидем мамита. Ман ба падар модарам ҳамин хела медонистам ки ҳамун кадоме ки дастгирӣ мекард, очам мешиш мехест, дуо дабара мекард, дар ҳаққаш дуои хуб мекард ки худо баракатш бита. Худо баракатш ки дар мун рӯзои пасӣ дар бармон буд. Барои ҳам бародаро, ман ин чизоро ай калонтаро ёд гирифтагӣ, ман ёро ай ягом беадаб ёд гирифтагӣ нестам. Барои ҳам мехоҳам ки камеам боша ёрдамам бираса. Алҳамдулилло ки ҳо ман ҷош карда наметонам, надорам. Ҳо мақсад ҷои кор да проблема нест, алҳамдулилло ки ҷош мекунам. Не ки масъалаи сумар не, айда сумиёмагира ёрдам мекунем. Чӣ бане бародарҷоно? Барои ҳам қадар бародарҷоно кӯшиш кунен, кӯшиш кунен ки камтар кам боша, як дастгирӣ кунен, як ёрдам кунен, тамом. Дар кунад мега хайри муҳоҷир. Ай худо битарс, ҳоҷиш бугӯ, ай худо битарс, мардак хонаи худо рафтай омада. Мардак хонаи худо рафтай омада, ай худо битарс, душмониш накун. Акай Темурҷон ҳами ҷай бародар, иншолло ки кору боро да ҳалай, иншолло ба амраи худо ҷоз як акай қадрдон мара занг зад, иншолло ба амраи худо удам занг мезанам, мебром, иншолло ки меовем роҳша. Бепарво бош ака. Алло шоҳид ака, ма ина пеши нами тай 500 нафар одамай, ма пеш ҳамиёда бахшиш мепурсам ай худат, ба хотире ки ма бовар накардам хита ки худат ба дараҷа даво ҳолати дав. Вақте ки суратҳоро роӣ кардӣ, баъд боварат кардам. Барои ҳамқа ака мара бибахш, маам нафаҳмидам. Мегӯм фақат шинам эфирта тамошо кунам, насиҳатҳои хуб мекунӣ. Мушкил насиҳати хок мекунем. Не, насиҳат не бародарҷоно, просто мефурам ки ҳами мақсад ки дар бари якдигар бошем. Тамом ними қадар чиз мехоҳам бародарҷоно. Дигар ягон цели чӣ надорам, ягон чиам надорам бародаро. Ман кор дарафтестам. Ман кор дарафтестам ки бурам як бачаҳоро хабар бигирам. Сағиро ком дар кор дар кор, масъалаи кор ина ма кортон метам, ина ма ба кор ташкилтон мекунам. Бобои лангари баъд занг бизан, адресҳои рӯй кун, мекунам қатъи номерош. Хоб, хоб, тамом, тамом, иншолло ба амраи худо ман ҳозир чӣ мекунам, ай эфир мебурам, ё ки ҳамун номероша бигӣ қатъиш гап задан миги, ҳамун акара номероша. Бобои лангаре чӣ хеле брат даи нимишав чӣ мековӣ? Як бародар зангам зад, ҳамин рӯз чанд бор зангам зад, ман ӯ бовараш накардам бародарҷон, просто ҳамун бародара зураш омада гал хесим нигаҳ кардам ки номерота навис бародар. Акай Темурҷон номерота бинависон бародарҷон. Акай Темур бародар номерота бинависон, як бори дига бинависон акай Темурҷон. Ханакӣ намезанад. Иншолло ба амраи худо дуҳои ёра бигирӣ бародар, на ханакит мезана, на балод мезана, на ҳичи. Бародаро шӯхито набара, ба худо дуҳои ёра гирифтан медонӣ ки мардак чанд қа мезана ки дуҳои хеле шахсиятҳоро бигира. Барои ҳамқа бародаро шумо фикр накунед ки ҳар як чиз беҷавоб мемонад. Не, бача иншолло ба амраи худо як дует мета ки на ханакит мезана дига, на ҳичи. Мақсад кори беҳтарин мекунед. Саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ. Як рӯз ёд дорем, ба фикрам ки чанд тат бидем дар ҳамин ҷа як рӯз бромем рафтем дар чи ношуграи ӯ ҳайтале бишава. Гуфт бихез биё, гуфт ба метро дамаде да бихе биё, гуфт мегирам худам сумтон метам бирем кор порт набуд кунем. Ношугриш бишава мехезем мерем ба ҳамҷара фанмон мекуна ку. Барои ҳамқа метарсам ки бо коми бечораро фан накуна. Ту шери нари, ту шери нар нести. Ҳо бародар, чибани 965 188 647. О Ҳикматулло, ҳо бародар, амози чӣ рафтестам, пешам во рафтестам. О Ҳикматулло, ина бародаро иҷа КПП ина ман ишонтон метавонам. Дядя Яко, здрасте. Как здоровье? Спит? Как здоровье? Как настроение? Да нет, спасибо, телефон держу. Все хорошо? Настроение? Да, спасибо. Спасибо. Рад видеть, спасибо. Ассалому алейкум. Куда это? Ма завод аем бародарҷоно, завод. Инҷа бародаро хованд. Инҷа вагонода бародаро хованд. Ина шонтомтон. Ина бародаро, вагона диден? Инҷа бародаро хованд. Инҷа ҷои хов доранд. И бог общежит даҳан. Дар боло комес ки дакмин дора, ин инҷа метавона ки меоя хов мекунад. А инҷа сехоам бародарона нигаҳ кунед. Як, ду, дута, сета, чорта. Общем, як дунё сеха. Кор ҳаста, чиба нест бародарҷон. Кор сағара коргар бошед. Кор пура, чиба не бародар. Кор ҳаста. Кор пура бародар. Ты чӣ кораи худат? Ман начальник свежий воздух. Я мебром свежий воздух дишад мекунем медрам. Ана бародаро корхонаро диден? О, дальше шус рафтагӣ. Ена бародаро. Ена. Шерои нар диден? Салому алейкум. Алейкум салом. Лайк шаб кунед акара. Бизанем бародаро, лайкотона бизанем. Лайкотона бизанем шербачо. Гипс дромад яка. Не, гипс надромадам оле. Оле гипс надромадам. Коро ай пеш нишон терадна. Коро ай пеш нишон битам бародарҷон, коро намедум. Дай дурун медура бача таша худо кша связ мембра охи. Бародар, ҳози ҳози ҳамин хел бесен ҳози ман кӯшиш мекунам ки ишонтон битам кора. ҳозир ман кӯшиш мекунам ки ишонтон битам кора. Ҳала аюса бидроем. Аюса бидроем. Ҳозир бесен ман медром, ҳозир ман ягон роҳша меёбам. Завод ай бародарҷоно, завод производствои камин. Ҳозир ман бародаро нигоҳ кунед. Ҳозир ман медром, ҷои корда медром, агар ки связ ки соз боша, значит тамошо карда метавонед. Не ки соз набоша, ҳичи. Извини, гуза мезанам айҷа. Майли. Ассалому алайкум. Наз бародар. Ой, связ созай. Связ созай бародаро. Инам хел чизо мебуранд, дидин? Инаҳа. Ин тарафа дидин? Созай охи связ? Связ созай куя бинависонин? Ҳо, ҳо. Айна ҳозир. Ҳозир дурунаш медроем, не ки на медонем бародаро. Ҳозир дурунаш медроем. О, здравствуй, брат. Как здоровье? Всё хорошо? Как настроение? ҳозир и дурунаш медром, намедонам бародаро, аки связаш чӣ хел ҳаст нест, медром. Связ созай бародаро, шумо бинависонед. Ако чӣ хел? Сози ако, саломатӣ хуб, кор ҳама зур, ҳама яхши? Тоҷикӣ намедонӣ? Ати инҷа охи. Связ созай бародаро, связ. А, соз ки боша ина. О, ина иг, и ай уҷа мегираш. Ай дурун резин мегириш, ки ҷон? Аҳа. Прямой эфир. Чӣ хеле брат? Хуб, тинч, коро чӣ хеле? Меш, раҳмат. Тинч, ҳама. Кор чӣ хеле? Кор рафтесай? Мешо. Уна уш дар уҷа кор кесай, свясай. На нигоҳ ки бародар, ай дурун чӣ хеле мебурад. Шуд ман ишон ту. Кор чӣ хеле брат? Созай охе? Вазмин нест? Кам кама? Мешава. Гап нест брат. Хайна бародар шуна аюҷа мекаша мебураш. Иноз ман ишон метавам. Ин ҳамин сеф да бахидо бародаро 75-80 то 90 ҳазора мегирам бародаро. Ина нигоҳ ки чӣ мезананд инҷа. Уна нигоҳ кун. Кор чӣ хеле, брат? Созай охе? Чанд қашт кор кеса? Дуюм сол. Чанд қаройлик мегирам ҷо ака? 80,000 мегирӣ? Мегирӣ, ҳа? О, дага чӣ хел? Хуб, тенч, саломатӣ хуб, кор бурава хуб, тенч. Може да битон анози? О, битон данози. Аҳа, о, битон данози. О, мерам, ма доим мерам, о. О, дитш да гипса тага, дитш да битон ай, кор кеста. Гап нест, ака, зинда бошӣ. Связь соза, бародаро. Темур бародаро, ҳамин номри акай Темура чӣ кунен? Салом алейк, алейкум салом. Ина бародаро кор кор а биё ҷои кашиданакша чӣ кунем? Ина оз ма ҷои кашидан шоз ма ишон то метум бародаро. Иҷа ду кас чӣ мекунанд? Уна нигаҳ кунем бародаро, ду кас мегирад, чиш мекунад? Ду кас дар ҳамун дуруни чӣ мегирад, медузаш. Таға чӣ хеле? Хуб, тен, саломатӣ хуб, нағз бародар. Нағзем бачаҳо, хубе. Уна бародаро нигаҳ кунем. Ин айра ду каса мегиранд, ин вазмини бад ки ҳастад, ду каса мегиранд, мебаранд. Дар му чӣ медроранаш? Связь соза бародаро, связь, связь. Гап гапи связь ай. Связь соза бародаро, связь, куб нависонем? А, соза, хо. Не, бародаро, ине аппарат ай, аппарат кор мекунад, иҷа аппарат кор мекунад. Инеми кори ҳами вазмини ҳами сех бародаро, инем хабар ай. Ина ҳами ҷа мегирад, меораш, дар ҳами ҷа мезанаш ина. Агар дуртар боша, ба тачка мекашанд, мебаранаш. Уна нигаҳ ки дар киҷо мегиранд унаш. Ду касан, як иҷа ягон майда кунта намедронӣ. Агар ки ту бигӯй хита маиб кунӣ, дар як соат хита маиб мекунӣ. Ҳамура мегирӣ, ҳуҷ мекунӣ, хит тоқа, ҳо маиб мешавӣ, мераем тақати. Телефонам арақ кард. Камераша тоза кунам бародаро, камераша. Е, тамому акай шоло ба амра худо кориш 100% бародаро, зиғ нашен. Ма иҷа уже як бародармон ромад, иншолло ки ӯ бародар бародари хубай. Бедакмин намешава бародарҷоно, бедакмин, бедакмин худшон мегиранд, граница бира биё, ма худам мегирам дакмин пакмин та мекунам бародаро. Ин ҳами кор ин ҳами ай бародарҷоно, ин ҳами кор коршон ин ҳами ай майда майда меҷунба. Хушрӯ метова бародаро, иҷа куҷа, иҷа куҷа. Ин ҳамиҷа бародаро, ин ҳамиҷа 75 то 80 ҳазора дар моҳаш меғалтонанд. 15 рӯз пас оила кард. Даже мешавад ки ба худо қасам то 90 ҳазора мегиранд. Ну зависит ай кори худшон мекунад, а бародаро. Ина як гурӯҳш дар ҷаи хел кор мекунад, як гурӯҳи дигараш ина дар ҷа снимат мекунанд. Ай ҷа снимат мекунанд, мегиранд, мебаранд, дар палето мезананд. Салом алейкум. Акасоз хуб нах. Чӣ хеле ҷура? Состен хуб, саломатӣ хуб, корама хуб ай тинҷа. Ина бародаро нигоҳ кунед чӣ мебуранд. Ина хе сангоанд, да, ина нигоҳ кунед, сангои фасаданд, сангои фасад. Ина. Уна мекашаш, уна нигоҳ кун, уна мекашаш, хушрӯ. Уна. Ина мекашаш. ҳами баъзеш меояд, баъзеш меояд, дигар намедонад чӣ бигӯ. Э, кори хеле, кору хеле. Уна кор унам хеле не, нигоҳ кун мардак, унам мардак ёдаш гирифтагия. Просто барои кора бародарҷоно ёд гирифт кор. Ай чанд то чанда. Ай 8 то 8 ай ки барвақттар мезанам, буд мекунам бародаро. Связаш сести бада. На дидамшон, на даже ҳамиҷа бачаҳои ма дар ҳамиҷа як тиш кор мекунанд. Инам як тиш ҳамиҷа, як ду тиша дар ҳамиҷа. Ма Шумо худтон дидем ки мо ай куҷо даромадем омадем. Хаяки кора ки накунӣ чӣ хела дига ҷурак бояд бикуниш мардак. Ту коргар нести иҷа коргар ани мардак коргар ки ҳаста мепораш сум кор куна. Мепораш ки кор сум кор куна ба ҳамон хотир ҷура кор мекуна. Баъд ту мегӯӣ ки ганият мекунад. И ганият нест бародар, и физически кор меганира, физически кор. О патени Подмосква мешава бародаро. Ина ай Тоҷикистон. Ҳозир бачаҳо бисёр ай Тоҷикистон оместанд. Ҳозир бачаҳо бисёр ай Тоҷикистон оместанд. Ё баъд хеле фақат коршони та кашидане, баъд ё мераванд бо ҳо ҷои вода очират қатия. Э тағае ки мебиниш ҳамин таға сеюм сол шад дар ҳамин ҷа кор киста. Сеюм сол. Ай Данғара ҳай, ай Данғара. Инам таға. Барои ки сия сист бародарҷон, иҷа сия сист ки ҳаст бароям қаҳво мечаспад. Бародаро биромадам, дига биромаам бародаро. Шербачо бирома. Э давай, хаяк давай ки Зикриоло, а бача давай нагу, давай, давай нагу. Чива давай мегӯ бародар? Сағра бандат мекунам дар ҳамин ҷо, ҳамин ҷо намебурем эсти. Чи? Тоҷикора бисёр ганият накун бародар. Худо айтор нигоҳ дора. Конечно, Худованд ҳамаро нигаҳ дора бародар. Ҳар як аз кори худша мекунад шери Аллоҳ. Иҷа ма ягом ча ягом чиз карда наметавонам. Ҳамин комиш аст бародарҷон. Кори худша мекунад. Урун ҳо бародар. Акай лангари сози хуби маем кал додари Маҳмадло ҷои кори ма буд. Иҷа бародаро иҷа бисёранд, иҷа бисёранд кор мекунанд. Ҳова хабар гир. Иҷа бисёранд бародаро кор мекунанд. Ту чӣ кор мекунӣ? Бахтиёр ман начальник свежий воздухам. Сағиро ҳамин мара ҳамин. Ман ҳамин ту дуо метинам чиқтак чиқтак мегардам бародар. Ина нигаҳ кунем бародар. Ина яке шербачаҳои тақати омагӣ то уҷара рафтагӣ она диден. Хаяка ҳамин хеле бародаро. Як кас аз соҳиби ҷои кор кунӣ баъд мефаҳмӣ бародарҷон. Мо ака даф мешем. Сехи гипс намешава охир даромада. Связо беҳадди бад бетаба. Радмем ба пеш зинда бошем бародаро, зинда бошем, гап нест раҳмат. Ака бародаро ҳам хеле як одама ҷои кор додан, як одама мақсад ба ҷои кор таъмин кардан. Ира чанд қа меҳнат мекунӣ бародарҷоно, чанд қа. Мегам ман як хел гапҳо да ҳайронам ки ин лангари чӣ ганият мекард боша. Ҳечи бародаро, дига гап ки намеёбам, баъд ҳамин хел ҳар чиз нависондан мегиранд. О рӯз як комментарията хондам бародаро, нависондагие ки хайр душмон кардагие, душмонам кардагие, мега ки лично мега ман худам представить кун, мега лично ман худам мега нами лангариро 10 000 додам барои кор, мара кор да нагирифт, фандам кард. Эх худое, тавба кам худо. О мега ку мега ки парвардигоро паноҳ талаб мекунем ба сӯи ту аз туҳмати ногаҳон, аз бандаи ҳозиразамонат. Аки на самом деле ҳамин кор ҳамин хеле бародарҷоно, на самом деле қасам хӯрдаистае ки мега ба парвардигор қасам хӯрдаистае ки мега ман сум додам, мега ҳамин инсона мега мара кор да нагирифт, фандам кард. Наузам биллоҳ, дурӯғ мегӯям, рӯи рост дурӯғ мегӯям. На исмаш бо ис омагия бародаро, калона иҷа. Инаҳо аю росто тақсим шидем, ҳа? Се тақсим мешавад, ина бо исмаш. Боҳо уна усношам сех рафтага, уна уснош. Диден? У тарафшам сех рафтага, ҷои хов дора. Ҳо бародаро, ҷои хов дора. Ҷои хов дора, регистрация, патент кадомиш ки Тоҷикистон меояд, хидмон бо чи ай? Ҳамин ҷура занат наметем, тамом. Кор вазмина якам як зан дар кор таги камтар шалпари та буброрӣ. Тамом. Дига ҳамаш аз салниш 100%. Ассалому алайкум, бобои Лангари, сози хуби бародарам. Ва алайкум салом, Шариф ҷон, алҳамдулиллоҳ бародар, хеле хуби тинҷӣ. Регистрация мекунад 500 рубл. Регистрация мекунад 500 рубл, то есть ямоҳаша бародаро. Ҳо. Агар ки бугӯй ки агар ки бугӯй ки се моҳа кунӣ, се моҳаш худаш бародарҷону 1000 рублш мети, се моҳа регистрация мекунад. Так шумо представь кунед ки регистрация чанд сума. Ҳамаш ҳамаша мекунад, ҳамаш 100%. Пешравит хоҳонем, родной ҷон, мужик, мужик. Зинда бошем бародаро. Акман не только иҷа буд, ман ҳозир просто камтар ҷанг шид бародаро. Камтар ҳисоби ҳамин ҷанг объектҳои дигарро маҳкам кардан. Агар не ки буд Москва дам бидан ки ана да Москва мегирифтем бе документ. Бе документ мегирифтем, шумо кор мекунанд, алҳамдулиллоҳ, ҳама 100% буд, ҳама нағз буд. Хай просто ҳозир камтар ҳисоби ҷанг дига ҳисоби ҷанг ҳозир камтарак коро ҷиғелма шидага. Хай иншолло ҳамаш хуб мешавад, ҳамаш нағз мешавад. Барои чӣ лангарид мегам баро? Номи ман Лангария бародар. Номи ман бародар Лангария. Маош чандай ҳозирай бародар? Бахтиёрҷон бародар маошаш нигаҳ ки бародар. Чӣ хеле бигум? Мақсад иҷа чанд намуд цехай бародар. Чанд намуд цехай. Ҳо, намуҷа ҳастай ки мақсад упаковка, цехи упаковка, дар цехи упаковка о, хай кориш сабук, кориш амо чучакбозӣ мекунӣ да. Уҷа оилакаш камтарака. Минимум 50 000 мегирям хеле айда. А дигар ҷоҳош хай боли мени созтаранд. Масад ина битонаш ҳастай, битонаш созай. Ана ӯ цехе ки ҳозир дур омадам, цехи фасад бародаро, ӯ цехи фасад хай о нормальный сум мегиранд. 75 80 ҳазор, 85 ҳазор хай нормально мегиранд, не ки 15 рӯз пас мегиранд. Погрузчик намегиранд, бе документ намегиранд. Бе документ тоҷик бача намешавад. Граница бара биё, мегирем, худмон документат мекунем. Занако дар кор неста. Ҳамиҷа мегӯм ки ҳамиҷа мегӯм ки як 10-15 занак биёрам. Мегӯм як 10-15 занак биёрам, ҳамиҷа мардакоро як биҷиқа. Як 10-15 занак биёрем, мардакоро биҷиқа. Ҳастандам хел занакое ки кора ҷиқидагианд, коргаранда мақсад. Наконец ҷавоб додӣ. Документҳои Москва. Документи Москва намешавад бародарҷоне. Барои бачаҳои Питер кор нест. Барои бачаҳои Питер шери Аллоҳ ҳаму тарафҳо да кор ёфтан дар кор. Чӣ хел ака? Охинам хеле ҳами баъзеш коргар нестан ку, баъзе ҳами бачаҳои худмон коргар нестан ку. Баъзе занакҳои бачаҳо да коргар. Ман ба худо қасам ман мебинам бисёр ҷоҳо дада баъзе занакҳо ай бачаҳо да ай мардакҳо да хушрӯ кор мекунанд. Акай Лангари якум да миём насиб. Иншолло, иншолло ай Тоҷикистон пеш паре рӯз 4 нафар омад буд. Ина бо кай омад буд? Дина омад буд. Имрӯз дина, о, дина имрӯз омад буд. Дин бигем шав саҳар омад буд расида буданд да. Бояд 4-5 нафари дига омад буд. Ҳамаи ай Тоҷикистон бачаҳои хуб хубш ҳастанд, кор мекунанд. Ба худо ҳаста тага ҳаста 54 сола ҳай. 54 сола кор мекунанд, алҳамдулиллоҳ. Ака зависит ай кор мекунад бародаро. Ҳамин меоям, ман ҳамин та нигаҳш мекунем, мегӯям ту коргар нести, тамом мужи маълум ай коргар нест. Ма уже мефаҳмем шуд. Як ташо маъбад ҳам битлакош то ҳамин ҷоша. Худ деки мӯи сараш ҳамин та битл мондагӣ. Омад даромад ҳамита бромад бирав гаш ақиб бромад рафт кор накард. Ҳастан бародар, ҳастан одамоеш ки кор мекунанд, одамоеш ҳастанд ки кор намекунанд. Ҳо ҷои хоб дора бародаро, ҳо ҷои хоб дора. Ҳо чо кади ҳоҷи бобо зангиш задӣ? Ҳоҷи Балулазор зангиш задӣ бародарам, занг задӣ, уточнить кардӣ? Акара занг задӣ, уточнить кардӣ? Дар тарафи Дмитров бародарҷоно, под Москва тарафи Дмитров. Анну шигрид бишава, ман умроша гуфтумуд ку охи. Маже номроша гуфтумуд ку. Ҳозир ман номроша мепартомад. Ҳозир ман номроша мепартомад, биги чиш ка занг бизаг як уточнить кан. Дворник нест, дворник ҳаст бародарҷон, дворник ҳастан, дворник чандта аммо дворник 8-10 та ҳай. Дворник 8-10 та ҳамча кор мекунан ҳастай. Ҳо. Дигари ватсапам ман твори 4-5 телефон дорам ки ҳозир ина роӣ мекунам. Ҳозир бародаро, ҳозир мебарам ман номрои ҳамо акара роӣ кунам ки занг бизанан, ҳамора ҷобаҷо кунам. Ман медорам ҳами хеле як минут бестен медорам. Бизанен шербачаҳо лайкот набизанен, сағиро мегӯян ки ҳамин лайк ҳани сум қатия соф намезанад. Ша бача 300 нафар тамошо дорем, даже 300 та лайк нест. Бача бизанен ше мардакои хуб. Дастгирии шумо пешравии мо. Ҳозир ман чиш мекунам, ҳозир. Тамом бародарҷоно, коро бучид. Корра задем, додемаш. Занг бизанан ҳам акара баран ҷо кунанд. Хай худо хоҳад бо мебинем чӣ мешава, чӣ намешава, иншолло ба амраи худо. Далчиша бо мебинем чӣ мешава иншолло. Файзале намезанем лайка, комментарияро намехонӣ. Охир бисёр менависонам бародар. Лагури одам фарёдат кард мегрезӣ. Лагури одам фарёдат кард мегрезӣ. Вро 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 вора варвари воро вори дигар намедонам чӣ нависондагӣ. Амура хушуб нависон хатия мо чӣ карда битонем. Салом ака, алейкум ассалом, гражданӣ бошед чанд сум меги? Фарқш нест бародарҷон, чизе ҳаста нест. Ака як моҳда ай хоб объём задеса. Чанд сум реда боше. Хаям объёма задам ки бародар лангаре модарма ай кулоб мешам. Як бародари мо ай кангирд буд, худо раҳматаш куна, Қурбон ном дошт. Оилаш янгаи Гулчира буд, бачаша Лангари ном монда буд. Случайно худат набоши бу бародар? Не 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 не, ҳама сада. Идибека ҷавоб те Лангари. Ку Идибек? Идибек ку? Идибек дар иҷа неста. Идибека чӣ ҷавобтун бародаро? Идибек нест. Ҷои кор адрес. Ҷои кор чӣ ба адресош ҳама 100% шербачо. Конечно адрес метум. 965 188 647 WhatsApp. Ҳами бинависод ҷои кор. Тамом. 20 минут голосовоем роӣ накард. Наверота нависа кард. 965 188 647. Не бародар, не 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 не, Суҳроб. Не. Суҳроб таваккали ҳар кас ба Худои Таоло. Немара дина зангм забад, Идибек, дина зангм забад, дина шав буд зангм забад. Астағфирулло, дина шав буд, паре шав буд, зангм забад барои намуг, барои ҳамон модаре ки туҳмат кард дар ҳақм ку. Занг зад, ҳамдардӣ баён кард, гуфт бародар зиқ шидем, гуфт. Вроде бачаи хубае, намедонам ак маг. Не бародаро, худованд ҳеҷ каса тарма набара, худованд ҳеҷ каса. Москвада кор нест. Москвада адам бародар, Москвада кор нест, под Москва ҳозир. Москвада иншолло ба амраи худо ай охирои мо бояд ки кор бишава. Нами ҷанг кам турук ҳами ҷанг ҳозир чӣ кеста, як бори дигар бугу номеро та 965 188 647. Ҳозир бачаҳои Файзобод омагиян, бачаҳои Файзобод, бачаҳои Московский, бачаҳои Кулоб бисёр ҳанд. Иншолло ака як чира роӣ мекунам дар ватсапа, тамошо кун, худтон кайф мекунен ака ба худо. Гап нест бузургмер бародар, гап нест, беҳтарин. Хай бародаро, боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, худованд доим сарбаланд бошен, гарданакотон чихт боша, пеши дӯсту душман саротон хам набоша. Ҳай чӣ гуфтаниям, ҳечи худованд дарди сари падар модаратонро набинен. Ман майда майда бо медром бародароро як хабар мегирем, як тамошо мекунам. Ана насиб боша бо аяқиби ҳамо ака бишем ку чӣ гапай, чӣ гап рафтестай. Ҳамо акара як дидан дар курда масъалаша бародарҷонон. Ин ҳами хел бародарҷонон, боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, худованд ҳамата нигаҳбон боша. Худо нигаҳбон, зинда бошен шербачаҳо. Ба худо анаидов эфир гарму ҷӯшон рафта. Когда душмон нест, охир когда шағол нест, когда шағол нест, всё тихо и мирно. 965 188 647. Бародаро, ма як навардоштумтон, чӣ накунен, душмоно ҳақорат накунен, сағиро як хелта нак намевардорам, баъд душмоно ҳақорат мекунен. Ба худо мара бисёр занг мезананд бародарҷоно, шӯхӣ то набаранд ами телефон ку ним хеле дар асаб задагия, ним асаб да уже действит кагия, бовар мекунен, ними хов мекунем ку та хов мекунем, чишмо ҳамеша хиёлам коми зангам зестай, хиёлам коми зангам зестай. Барои он бародаро шумо правильно мара бифаҳмен, шумо мара хушрӯ дарк кунед, ман ҷавоб метам. Фикр накунед ки ман ҷавоб надодам, дигар ҷавоб наметам. Не, ку тоҳа ками масъалаи кор, масъалаи кор. Салому алайкум, шомтон, шоми ҳаматон бахайр. Ва алайкум салом апай Гавҳарбону. Хуби апаҷон, саломатӣ хуба, кор бурама хуб, тинҷ. Бачаи Файзобод айҷошан, Азамҷон намедонам ба худо айҷошан. Мара ҳамин телефон қади зангам забдан, гуфтан ака ҳамин хел, ҳамин хел, гуфтам биё, проблема нест, гап нест, ай Тоҷикистон омагиям. Шағол ба урусӣ чӣ мешавад? Шакал, шакал. Аллоҳ хайрат бош, саломат бошӣ Муҳаммадҷон, шукронаи Аллоҳ, шумо хубен, хонагиам хуб, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр апаҷон, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ака мо душмон намекардем, нахондӣ барои ҳамин бобои лангаре зинда бошӣ. Не не не, Ҷурабек Обидов бародарҷон, акхай бисёр менависонанд сағиро, ман ҳам ранги шумо қади калидор да гаштагӣ мак. Ҳамун нигаҳ кунед, ин ҳарфа ба ин ҳарф ҷанг медозам. Здрасте, здрасте, брат. Ман ин ҳарфа ба ин ҳарф ҷанг медозам, баъд чӣ меборам? Меборам хулоса. Ӯ дар Тоҷикистон е бародарҷон, ӯ дар ҷа нестай, ӯ чӣ? Киргизов. Киргизов Мансур, ӯ бародар дар чия? Дар Тоҷикистон е. Ҳамин рӯз як апашка зангам зад, хеле гап зедем, алҳамдулиллоҳ, ки гуфт ай ма 8000 сомонӣ қарздорай, гуфт. Ай ма гуфт 8000 сомонӣ, гуфт пашти қарздорай, гуфт ман ёрдамаш кардагиям. Баъд дар Тоҷикистон е, вай дар ҳеҷ ҷа нест бародарҷоно. Не ки ака доказат, доказат бародарҷоно, барои дигар одамо мебинанд чӣ хеланд ёрани, бояд ки бугӯй ки бародаро ҳамин хел масъала гузаштагӣ, ҳамин хел кор гузаштагӣ. Бародаро, гапи зиёд як харабор. Худо ҳаматона нигаҳбон бошад. Бисёри бад гап задем. Худо ҳаматона нигаҳбон бошад, дар амони Аллоҳ бошен. Лайкотона фуромӯш накунед, шербачаҳо. Поддержка кунед сағиро. Ох, мегӯй ки ма ягон сағирои бегона бошем. Ма бача хидмонискиёеме, гуфти ҳаму кики хидмонискиёем, мо ягон бегона нестем ку. Алҳамдулилла, ҳами мебинен, ҳами корбора мебинен, ба филм ки ҳами корборо фақат ҳами дар хизматем, ягон кори корои беҳуда намекунем. Нодар, Нодар, бародар Нодар, маг бисёр бародаро биромагиян дар ин хел масъалаҳо, бисёр бародаро биромагиян. Ба худо, як чор панҷта ҳай, бародарҷон. Маг бояд бибинам, бояд бибинам. Иншолло, ба амраи худо занг мезанам, мебинам шон. Просто бекор нашидестам, бародар, бекор, просто бекор нашидестам. Шери Алло, мара правильно бифаҳм. Иншолло, ба амраи худо меброрем шон, ягон чӣ нестай. Ҳар як чиз время худша дора, меброрем шон. Ну ни дерам намекунем да, меброрем шон, чӣ бане. Худо нигаҳбонтон, бародаро, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ҳусен, чӣ хеле, Ҳусен? Сази тенҷи, саломатӣ, чӣ хела? Майли, бародаро, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Коро чӣ хела? Ва алайкум салом. Меша, раҳмат. Коро чӣ хел? Чӣ навигарӣ?